اهل یوتیوب با سلام بچه ها. границаи O'zbekiston به اومدم بشرق граница اومدم تاجیکستان به مگذاریم. این همین طرفی پاتر اگر شما رسیدی بیتون через ангрен привал тошкан ангрен qo'qan бешариқ конибодон در رویتون اگر بیا очурад میتون حاضر طرفی тошкан محچوب очурад کلان مگوده 4 ساعت 3 ساعت وقت سونم جب مگذارد. اینجا که بیتون اگر هیچ очурад نیست سرحد بیام رفتن نشون میدم. بعد канал ва бисёр подписчикҳо суол доданд ки праворулни мошинҳо чӣ хел гузаштанаш. бо як қоидаи нав буромад ки Россия ба Тоҷикистон равитон агар ин тараф равитон тарафи Патар ё аз тарафи Махчор равитон фарқаш не ҳаракат карда саҳар ки наравитон очурад калон ҳозир мошини тоҷикҳо бепул шуд ки номери Тоҷикистон ба ҳозир ҳама Тошкан бар афсӯс тамоми вилояти Суғд аз тарафи Душанбе омсудиян ҳама через Махчор дар омсудиян очурад калон ҳамун ба саҳар ки наретон ҳама ҳаракат мекунад салхине ки раҳ мефта очурад 16 часос калон азоб мекаштон. дуюм 19 август қонуни нав Россия шумо қатитон мошин ба 3 та букети гул хай мумкин бисёритон медонитон бисёритон намедонитон 3 букет гул мумкин гузарондан 3 та букет даровардан. баъд меваю тарбузу харбуз 5 кило ҳар як одам ба агар мошинатон 4 кас бошад 20 кило, як кас бошад 5 кило дигаша намемонад дар одам ба зандолуми қурудми чизе мехӯрдаги 5 кило мумкин ҳамина айдутон набуритон зоид бурда бекор диққат нашавитон. мошини самалёни фарқаш не фақат 5 кило 19 август. баъд харбузои тарбуза айнҷа нахаритон Ӯзбекистону Қазоқистон нахаритон ҳамин Россия ва ҳамин границаи Қазоқистон ки мегузаред Россия ба полни тарбузу харбуз ани мо чанд баробар арзон ҳам шерин харбузаш ганда не ҳам тарбузаш ани мо ба мазза арзон килош 5 сом 6 сом будам айсо 5 ё 6 сом ҳам ту граница мегузаред бемаъмул чанд қадар хо ним мошин гиред 20 дона гиред бурафтан гиред ҳамин айдотон набуред то што қонуни нав 19 август кор сар мекунад 5 кило қатитон бурдан мумкин бо ҳар чизе набаритон барое ки бекор диққат мекунад мепарден. ҳозир мана мо пеши сарҳад ба омсудем инҷа ба очурад нест агар аз тарафи Махчор дароитон Тоҷикистон ба 4 соат 5 соат гум мекунитон ба як ҷо ба ин беҳтараш ангарена тамошо карда битон зӯр ҷои хушрӯй. мана сарҳад ба омдем фурав меистад аёнаш гузашта рафтан мегӯяд фураи очурада ҷудо ани мошинаҳои майда ҷудо. ин пеш ба як дута мошина истодааст халос. ани Ӯзбекистон ҳозир ман шумо засикат кардам мегӯям чанд дақиқа гузашта мерам полнисту хай Тоҷикистон ба қин ани Тоҷикистон Ӯзбекистон тез гузашта меред неки Тоҷикистон ба баҳона мекобад ин буд вай буд савол бисёр мешавад хай инҷаи тез мегузарем. ҳозир мана сарҳад ба растонем пеш аз мо як тамон ҳозир опелани Россия истодааст мо бурафтан ба омадагӣ буд ба назарам выезд заезд ба омадагӣ мана ҳама омадем мана сарҳад сар шуд инҷа ба полни бозор шуд тарбуз харбуз мана ин адменни пункт даст чап ҳамаш шудсто. мана очурад баистодем ҳозир камерао расм мегирад медарои мебураем 3 минут ба уже ман то мевая омдам ҳозир проверки мошин баю паспортни контрол ба мебинем ҳамаша тез гузашта мебураем. ани Тоҷикистон ба гузарем оли ман қоидаҳои наваша мепурсам шумо ба бо мегӯям то што ҳозир сулух пайдо шудагӣ якаби тарафи Ӯзбекистон ман хе даромада буромда намемонад қонун дига шудагӣ ман инам шумо ба дида мегӯям масъалаш ҳам қонун ҳастми нестми. мана сарҳади Ӯзбекистона 20 дақиқа нашуда гузаштем полни ҳозир буромада мерем сарҳади Тоҷикистон ба омсудем ако инҷа сал қиинтар мешавад тамом. границаи Тоҷикистон мана як тарафа соя монда мошина свет дар гирифта мурдааст компютерошон проблема шудагӣ хай мешинем аку пойда 1 соат гӯ 2 соат 300 мешинем дига илоҷи мо не технически проблема мегӯяд барои мешинем ҳамаи мошинони Россия инҷа истодагӣ ҳамаш российский номер куди инҷа гирифтан мумкин нема як чет ба истодам ҳозир праворуке мефаҳмам мегӯям шумо ба ҳамин ҳама границаи Патар ба российский номеро истодиям 5 та мошина очурад ба
хай ҳичи не буромада мебиёд. Як гимарояш ки рафта Ӯзбекистона чағ зада мебиёд. границаи Тоҷикистона 3 соат гузаштам, билин 3 соат. вале мен ҳамааш шудааст российский номеро бародаро. воза проблемаш хай худо ба шукр. воза проблемаш қим будам, ҳама миҷои шудааст. ҳар вай продлит накунам воза гуфта. бародаро нашуд праворулли мошин. Значит фақат транзит мумкин буда. шумо бидагар паспорти Тоҷикистона нишон наметиде, односторонне гуфте транзит мегӯед, масалан маҳчова гузашта мебиравем, васано иностранцо медодааст, халқи мо сал қиинтар мешавад. Мешавад даромадану сал проблема. фаҳмидитона праворулли мошина бошад, транзит медодааст. мо ва времени воз метиҳад кунем леворуки дарни Тоҷикистон богаштам ба. праворуки метавонад транзит аз Тоҷикистон дигар давлат гузашта равад, допустим Қирғизистон, Ӯзбекистон, боги ҷо мо ҳаст, Китай бара ҳаст. праворуки гузашта мерад туристо. фаҳмидитона дар ин Тоҷикистон ба гаштан ба қим мешавад. агар беҳтараш шумо праворуки ките битон гумрук ба сарҳада дар наш ба таможня ба ҳамин монда худатон даромада меритон бе ягон проблем. фаҳмидитон ки ба ҳамин праворуки савол дошта бошад. Тоҷикистон ба барои воз кардан шумо Ӯзбекистон ба мегузаред. Ӯзбекистон даромада гашта Тоҷикистон ба медароед, шумо бо воз кара метавад асар 236 сомон бо ягонтон мемонам намемонамаш нест, ва барои пора гирифтан барои взятка мехоҳем на самом деле мемонад бе ягон проблем. 15 рӯз ба воз метиҳад. ана нашуд праворуки шумо гуфтам бо чӣ зарур буд. бо як овоза пайдо шуд ки конибодон ба намемондасу Ӯзбекистон ба дарои як сутка гаштанда кор ва буромадатон ба ма Ӯзбекистон ба гӯйда гашта дароид ва ҳаққаш не, просто шумо ҳар хел баҳона ёфта бояд пулатона гирад. воза продлит кардан ба омадагинда агар паспорти Тоҷикистон бошад обязательно гиритон, чунки 10 рӯз гузарад регистратсия дар кор ку моло бе паспорт мебиёд инҷа ва бо проблема мешавад. беҳтараш паспорти Тоҷикистона қатитон гирифта битон. бо чӣ гуман шумо қонуни нава гуфтам 5 кило мева даровардан мумкин халос Тоҷикистон ба. праворуки гуфтам мошина растамошкаш бачаҳо инҷа ба нанавистон суравнома гуфтан ҳама машина ҳар хел растамошка мешавад. ина ҳар як машина индивидуалне ва яш растамошкаш не ки машини нав биёритон мебуритон. машини нава арзон ба 50% скидка гиди растамошка карисоз. сарҳади худомо гузаштан қим бачаҳо маҳчога ҳозир наравитон набитон ки фақат ҳамин черес вилояти суғда гузаштан конибодом асобина қарашқум ва конибодому исфара через патар дароитон ин атошкан ангрен ба мебитон ангрен тоқан гумруки конибодому даромада медо очрад нест. маҳчоба буромадану даромад 4-5 соат очрад местон. границааш бо қим. барои ҳамин фақат через патар даромада буроитон. ҳама хайр, дидагиҳотон ба раҳмат. савол бошад навистон.